Ин шариати ислом беҳтарин шариат аст. Ҳар амру супорише ки кардааст, маҳз барои фоидаи шумо. Ҳар наҳйе ки кардааст, ҳар коре ки ҳаром кардааст, барои шумо зарар дорад, охир барои дини шумо, дунёи шумо, ақли шумо, рӯҳи шумо, ҷони шумо, ҷисми шумо, моли шумо, обрӯи шумо зарар дорад. Барои ҳамин накун гуфт. Лекин шумо агар саркашӣ кунед ва мекардагӣ бошед, кардан гиред. Аъмалу ма шиътум. Аллоҳ таъоло мегӯяд, ки чӣ ки хоҳед кунед. Зардушт мешавед, зардушт шавед. Кофир мешавед, фаман шаа фалюъмин. Касе хоҳад имон биёрад, ва ман шаа фалякфур. Касе ки хоҳад кофир шавад, ҷазояшро мегирад. Фардо ба тибқи амалаш дар пешгоҳи Аллоҳ таъоло ҷавоб мегӯяд. Аллоҳ таъоло ҳоҷат ба ибодати шумо надорад. Шумо рӯза доред, шумо намоз хонед, шумо пойбанди ин дини муқаддаси ислом шавед, ба Аллоҳ таъоло ҳеҷ фоидае нест. Я ибадӣ лав анна аввалакум ва охиракум ва инсакум ва ҷиннакум кану ала атқо қалби раҷулин воҳидин минкум ма зада залика фи мулки шайъ. Аллоҳ таъоло мегӯяд, ки эй бандагонам, агар аввалини шумо ва охирини шумо, яъне Одам алайҳиссалоту вассалом, охирини шумо, инсоне ки пеш аз қиёмат як лаҳза пеш ба дунё меояд ва қиёмат қоим мешавад, дигар замину замон барҳам мехӯрад, аввалинатон ва охиринатон, инсонҳоятон ва ҷинҳоятон, кану ала атқо қалби раҷулин воҳидин минкум, мисли бо тақводортарин марди рӯи дунё, тақводортарин яъне парҳезгортарин, худотарстарин марди рӯи дунё ин ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастанд. Ҳамаи шумо агар мисли Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам як бандаи парҳезгор ва бандаи ботақво шавед, ма зада залика фи мулки шайъан, ин дар мулки ман чизеро зиёдатӣ намекунам, ман бой намешавам, мегӯяд Аллоҳ таъоло. Ва дар давоми ҳадиси қудсия дар Саҳеҳи Муслим аст, мегӯяд ки я ибадӣ лав анна аввалакум ва охиракум ва инсакум ва ҷиннакум кану ала афҷари қалби раҷулин воҳидин минкум ма нақаса залика мин мулки шайъан. Эй бандагонам, агар аввалини шумо, охирини шумо, инсонҳои шумо, ҷинҳои шумо монанди фоҷиртарин, кофиртарин марди рӯи дунё бошед, аз ҳама кофиртарин марди рӯи дунё, гунаҳгортарин марди дунё, мушриктарин марди дунё ки бошад, агар ҳамаи шумо мисли он бошед, ма нақаса залика мин мулки шайъан, ин аз мулки ман чизе кам намекунад. Ман амила солиҳан фалинафсиҳ, касе амали солеҳ кунад бар фоидаи худаш аст, бар фоидаи Аллоҳ таъоло нест. Ва ман асаа фаалайҳа, касе гуноҳ кунад, амали бад кунад, зарари худаш аст. Бинобар ин кадом инсоне ки ба ҳар як маида ва калони шариат амал кунад, бар фоидаи амалкунанда аст. Ҳам фоидаҳои динӣ ва ҳам фоидаҳои дунявии онро, меваи онро мегирад. Ва ман асаа фаалайҳ, касе ки агар зулм кунад, гуноҳ кунад, хатогӣ кунад, бар зарари худаш аст. Ва ма роббука бизалломин лилабид, парвардигори ту барои бандагонаш зулмкунанда нест. Аллоҳ таъоло зулм намекунад. Аллоҳ таъоло зулмро барои худаш ва барои бандагонаш ҳаром кард.